ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Автотеҷа. Ирӯз 13 майи соли 2024. Биродари азиз, ҳамирӯза видеонавор бо диққат гӯш кунед. Ман чӣ қабул кардам, чӣ рекламатон мекунам. ирӯза навор дорем ВАЗ 2106, ВАЗ Priora ҳастай, Toyota Corolla Verso ҳастай бо нархи арзон, Opel Astra ҳастай, Volkswagen Golf ҳастай, Kia ҳастай ва дигар мошинро баҳри шумо тамошо кунед. Фақат поддержка мега ку бачако лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед, дар мо комментария нависед аз кадом маркаи мошино махлай. мо аз рӯи комментария шумо мошинои байнаро пешниҳод мекунем. лайкора занед, барои реклама муроҷиат кунед. замино, хонаҳо, мошино, квартираҳо бошад. агар дар шумо ва хоҳед дар канали ма фурӯшта гузоред, имо ватсап дар суратош ҳамроҳи маълумотош рӯи шема реклама гузараш мекунем, фурӯшта мегузорем. эълон аз ҳар мекунем, качесвара баланд карда монед. навора бо диққат тамошо кунед бачаҳои азиз. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class ҳастай ки роимон кардан рости дар ноҳияи восеи хидмот қарор дорад. дӯстон, солиш 2002 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска тоза, гази бензин ҳардаш кор мекунад. мотор 1.8 коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ мошин нахаду гаштаастай. барои тамос гирифтан рақамои 987 занг мезанед. аз номи канали мо Авто ТВ чахчах мекунед, бо арзонтон мекунад. дӯстони азиз, фақат нашоти мошин рақамода прямой ё ватсап ҳардашта занг бизанед. 2002 сол дар ноҳияи восе 38000 сомонӣ бо арзон мешавад. дуюмин мошини фурӯшии мо ВАЗ 2106 ҳастай ки солиш 1988 солай, ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулас нахаду 15500 сомонӣ нархаш бо арзон мешавад. айни ҳол дар шаҳри хуҷанд мошин қарор дорад, савдо мешавад. боз муомила мекунед, иншоалло бо арзонтон мекунам. авио мотор 06 коробкаш механика, толка гази холиқати мошин ҳаракат мекунад. хулас краска тоза, 4 баллон средни. хулас дига мошин нахаду, савдо дар назди мошин боша. дар шаҳри хуҷанд занг зада бачакои азиз муомила кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Ashka ҳастай ки любителои ашка ҳамҷа бошин, агар бинависем ки мо тамошо кардастем шуморо. 2008 сол айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад, яъне ки фурӯхта мешавад бо нархи 67000 сомонӣ. мошинча тоза савдо мешавад. газ толка бензини холӣ, мотор 1.8 қабурға, коробкаш автоматай. хулас мошин нахаду, маълумоти пурраша. рақамои 0042 да занг мезанед, маслиҳат мекунед, мегиред. нашоти вариантҳои алишӣ ҳечи нагуфтан, худотон пешниҳод кунед. может бит варианти алишиам доштагӣ бошад. дӯстон, навораи моро ҳаррӯза тамошо кунед бачаҳои азиз. мақсад хонаам навор мекунем, мошинам. як навор хона, ду навор мошин ё се навор мошинай. хулас касоне ки хонахарам ҳастен, ами канали мода подписатсия кунед, иншоалло меёвед ягон мошини хонаи арзон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ҳамон нафароне ки хоҳиш кардем ки кам кам Toyota навор кашеринар. Toyota Corolla Versoша ёфтем ки 2007 сола. дӯстони азиз, ки айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад. мошинчара комфорт мебигем, хато намекунем. бениҳоят мошини зур, беҳад тоза, даронаш тоза. толка гази холӣ, мотор 2 коробкаш механика, краскашам задагӣ пусидагӣ трешина хел ҷоша нагуфтам. дискачои фасон, баллоно зур. хулас ки Corolla Verso-харо барои таксӣ заданам беҳад удобни. касе мехара, аз номи канали мо Авто ТВ
занг задан маслиҳат кунед, бо арзонтон мекунанд. 66000 сомонӣ дар душанбе солаш 2007 дӯстон. мошини фурӯшии панҷуми ирӯза Volkswagen Golf астае ки 2001 сол шуда бачаҳои азиз. Volkswagen Golf дар шаҳри Душанбе айни ҳол мошин қарор дорад. Бо нарх фурӯхта мешавад 42000 сӯми тоҷикӣ. Бо савдо дорад бачаҳои азиз. маълумоти пурраша занг зада бигирен. салони мошин тоза кард. газ плюс бензин сӯзишворӣ. авио моторш бошад. коробка передачи мошин автоматика. хулос ки гап ки савдо мешавад 42000. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. фақат ба телефон савдо накунед шер бачаҳо. хулоса занг зарен маълумоташа бигирен. маъқул боша агар ай пеш рафта устохати мерен худотон мерен тафтиш кунен. маъқул боша бигиренша. ҳамин набораи мо ба манфиати шумо боша. агар имкон боша ҳамин я лайк бепла бизаненда. ҳастанд нафаре ки мошинхар ҳастанд дар ғарибӣ, оно ҳам бекор мешаванд, тамошо мекунанд, роҳӣ кунед беҳтарин мешавад. шашумин мошини ирӯза Kia Spectra астае ки 2006 солай. номерои расистӣ. дӯстон тамошо кунед. краскаш беҳад валтаст ки естай хушроҳакай ба фикрам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мега айни ҳол 40000 сомониш мегем. бо савдо мекунем. Kia Spectra ҳами маркаш 2006 сол. толка бензин, мотор 1.6, краска тоза, коробкаш механика. балоношам мақсад миёна средни дигам хато намекунем. муомила кунед рақамҳои 112 191 212 занг бизанен. чах кунен маъқул боша бигирен. замино хонаҳо мошино боша агар мода ирсол намоен мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем дар навораи баъдинамон худо хоҳад. мошини фурӯшии ҳафтум ахиронам бигем хато намекунем бачаҳои азиз. ваз приора Lada Priora бигем хато намекунем. 2011 солай. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 35000 сомонӣ меганша. бо савдо мешавад дӯстон. газ плюс бензин сӯзишворӣ. мотор 1.6, коробкаш механика, краска тоза. дискои фасон, балонош средни. савдо мешавад. мотор, коробка ходовой, боли мени. дӯстон азиз, краска без трешина. дилесен худотон. маълумоти пурраша рақамои 934 дар занг бизанен. нашоти нархнавош маслиҳат карда бигирен. варианти алишира нагуфтиянд, худотон пешниҳод кунем, мумкин ки дошта бошад. амиқа ки 35000 бо савдо ҳам мешавад. камтар арзонаш мекунанд, бисёр арзон накунанд. амиқа мақсад қайд кардем ки бисёр арзон намекунем. 934 рақамошай занг зада чах карда маслиҳат карда бигирен иншоалло. бачаҳои азиз, барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замино, мошино, хонаҳо, квартиро боша. агар хоҳем ки дар канали мо фурӯшта гузорен, марҳамат дар ватсайти мо суратошай, видеошай, ҳамроҳи маълумотош пурра карда равон кунед. мо реклама гизалаш карда фурӯшта мегузорем. лайкотона бизанед, дар канал подписатсия кунед ва навораи моро дарш тамошо кунед. дар комментария нависед аз кадом маркаи мошино зиёдтар навор кунем. мо комментҳои шуморо ба назар мегирем бачаҳо. хайр, худотон эҳтиёт кунед.